ай бириндон макун, эй зоҳиди покизасиришт, ки гуноҳи дигарон бар ту нахоҳанд навишт. Ман агар некам, агар бад, ту бирав худро дон, ҳар касе он даравад, оқибати кор ки кишт. ҳама кас толиби ёранд, чӣ ҳушёру чӣ маст, ҳама ҷо хонаи ишқ аст, чӣ масҷид, чӣ куништ. сари таслими ману хишти дари майкадаҳо, муддае гар накунад, фаҳми сухан гӯ сару хишт. ноумедам макун аз собиқаи лутфи азал, ту паси парда чӣ донӣ, ки кӣ хуб асту, кӣ зишт. на ман аз пардаи тақво ба дар афтодаму бас, падарам низ биҳишти абадазд аст биҳишт. боғи фирдавс латиф аст, валекин зинҳор, ту ғанимат шумур ин сояи беду лаби кишт. ҳофизору аз манзили куфр то ба дин як нафас аст, ва аз олами ишқ то ба яқин як нафас аст. ин як нафаси азизро хуш медор, каз ҳосили умри мо ҳамин як нафас аст. от безбожья до Бога мгновение одно, от нуля до итога мгновение одно. Береги драгоценное это мгновенье, жизни мало немного, мгновение одно. то хоки маро ба қолабо мехтаанд, бас фитна ки аз хок барангехтаанд. ман беҳтар аз ин наметавонам будан, каз будта маро чунин бурун рехтаанд. Благородство и подлость, отвага и страх — все с рождения заложено в наших сердцах. Мы до смерти не станем ни лучше, ни хуже. Мы такие, какими нас создал Аллах.